шаҳрвандои хориҷие ки нарушения мекунанд дар бораи синну сол боло рафтан ягон қарор баромадагӣ нест. то 5 феврала шумо метонистед ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, дар бораи қонуни нав аз моҳи феврал дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед, бо диққат гӯш кунед. хоб нафарҳое ки мехоҳед фаҳмидан патенти шумо дар база дани Россия ҳаста ё ин ки не, шумо метавонед дар рақамҳои WhatsApp бинависонед, проверкаи патент мекунанд. ихроҷи муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. ваколатҳои нав барои вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия аз моҳи феврал, яъне ки аз моҳи феврали соли 2025 кормандони вазорати корҳои дохилии Русия ҳуқуқ пайдо мекунанд ки муҳоҷиронро барои вайрон кардани қоидаҳои муҳоҷират бе мурофиаи судӣ ихроҷ кунанд. мо дар ин масъала чанд қапеш видео карда будем ва гуфтем ки коркунои милитсияи Россия дигар ҳуқуқ пайдо мекунанд ки шаҳрвандои хориҷие ки нарушения мекунанд ё документ надоранд худсарона без суд бурдан гиранд депортатсия кунанд ва ин аллакай қувваи қонунӣ худша пайдо кард, шурӯъ карда аз ана ҳамин моҳ, аз ҳамин шабу рӯз ҳар нафаре ки ягон нарушения мекунед ё ки документ надорем, бе документ мегарден ё зиндагонӣ мекунед, дар ҳолате ки коркунои милитсия шуморо дар Федератсияи Русия дастгир мекунанд, ба мисли пештара дигар вақти зиёд сарфа намекунанд, яъне ба суд бурда ё ба спецприём бурда вақти зиёдатӣ сарфа намекунанд ва метавонанд ки дарҳол худшон гирифта депортатсиятон бикунанд. ин ҳуқуқа коркунои милитсияи Федератсияи Русия аз ана ҳамин моҳи феврал бигем ба худшон пайдо карданд. ба ҳамин хотир мо хостем ки дар бораи ин қонуни наве ки аз моҳи феврал аллакай қувваи қонунӣ худша пайдо кард, барои шумо маълумот расонем ки таҳти амал қарор гирифтагиай ва бо эҳтиёт бошед. ҳуҷҷатҳои худтона дуруст кунед, беҳуҷҷат нагарден ва беҳуҷҷат зиндагонӣ накунед. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. хоҳем ки границаи Қазоқистон пересикат кунед, номерошон меброяд, документҳои бучидагиам дошта бошед, ҳамин одамода муроҷиат кунед, шуморо граница мегзаронанд. абдулло нависондаи: ассалому алайкум акаи Сорбон, рост аст ки меган хизмати ҳарбӣ то 30 сола шудаи? Не бародари азиз, дар бораи синну сол боло рафтан ягон қарор баромадагӣ нест ва ба мисли пештара мебошад. Сангалиев нависондаи: ака боши саломат, хела ба муҳоҷирон роҳҳои хуби корам мефаҳмонед, саломат бошед. шуморам худованд нигаҳбон боша, раҳмат ки касе моро дуруст мефаҳмад. як нафар нависондаи: даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад? аз 1 апрел сар мешавад. али назаров нависондаи: ассалому алайкум, ака ман моҳи сентябр патент кардам ва онро получат накардам. ҳозир дар Тоҷикистон қарор дорам, метавонам равам аз сари нав патент кунам. пешакӣ раҳмат барои ҷавобатон. вақте ки гирифтагӣ набошед ва ҳамура отказ омадагӣ набошад ё ки аннулироват кардагӣ набошанд, бале метавонед рафта аз сари нав бигиред. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман реестрда номум ҳаст, МВД нарафта граница пересикат карда, метавонам штоб документ кунам. то 5 феврала шумо метавонистед ки ин кора ба анҷом расонед, вале мутаассифона ҳозир не дигар. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, печати фалшивӣ доштан ягон қонуншиканӣ мешавад? Бале, дар паспорт печати фалшивӣ задан ин аллакай ғайриқонунӣ убур кардани марз ба ҳисоб меравад. ба ҳамин хотир ба ин корои ғайриқонунӣ роҳ натиҳед, граница бигзарен, хитон ба дили пир, ҳамин ба манфиати хитон мешавад. файзулло нависонда: салом ака, мара патентам тамом мешавад, бе патент 2 моҳ гашта ба Тоҷикистон равам, депорт намешам. 2 моҳ гаштан бе патент аввал ки ба шумо иҷозат нестай ва дар ҳолати баромадан аз Россия маълум шавад ки шумо 2 моҳ бе патент гаштагиен, имконияти шуморо запрет кардан ҳаст. бахтибекова нависондаи: ака салом алайкум, агар паспортам дошта бошӣ, дар кори медисина наметонӣ, вақте ки гражданини Россия ҳастед метонед. мо маҳдудиятҳои мегем ворид мекунанд барои кор кардан, и барои нафарҳои тааллуқ дорад ки бо патент кор мекунанд, яъне паспорти российский надоранд. ҳабибов нависондаи: акаи Сорбон, ассалому алайкум, то 5 биромадам, номум дар 120 000 ҳаст, метавонам рам документ кунам, 3 моҳ нашидай. бале, аз вақте ки мерен шумо вориди Россия мешавен, ҳуҷҷатҳоро қонунӣ кунед,
документ, регистрация, патент ҳамаро 100% кунед. Каримов нависонда. Паспорти русӣ дорум ака. Мад тарафа. Агар Россия равем граница, ғам наметиан. Не, нафарое ки паспорти российский дорен, имконияти ғам надодан бисёртар аст. Яъне ки озодона мегзарен мерин, чи аз таможни аэропорт ё ки чи аз сарҳадҳо, бародарои азиз. нафарое ки бе шаҳрвандии Россия ҳастанд, ҳамвора пурспос мекунанд. яъне ки проверкаҳои дополнитель нишон мекунанд. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.